ассалому алайкум тамошобинони азизу арҷманд. барномаи иттилооти таҳлилии тоҷикистонро бо муҳимтарин рӯйдоду чорабиниҳои ҳафтаи сипарӣ гардида манзуратон мегардонем. дар студия Саид Мукаррам Шарифзода. 30 июн таҳти раёсати президенти ҷумҳурии Тоҷикистон раиси ҳукумати кишвар пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор шуд. 3 июн таҳти раёсати президенти ҷумҳурии Тоҷикистон раиси ҳукумати кишвар пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор шуд. дар бораи барномаи давлатии рушди инноватсионии соҳаи пахтакорӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2026-2030 гузориши вазири кишоварзӣ Қурбон Ҳакимзода шунида шуд. таъкид гардид ки барнома бо дар назардошти нақшаи пахтакорӣ дар таъмини аҳолӣ бо ҷойи кор, истеҳсоли ашёи хом барои рушди саноати сабуки хӯрокворӣ, афзоиши ҳаҷми содироти маҳсулот ва ҷорӣ намудани механизми таъмини рушди устувори соҳаи пахтакорӣ таҳия карда шудааст. гуфта шуд ки пахтакорӣ яке аз бахшҳои муҳими комплекси агросаноатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб рафта дар таъмини шуғли аҳолии деҳот, рушди иқтисоди миллӣ ва баландбардоштани иқтидори содиротии кишвар нақши муҳим дорад. инчунин зикр шуд ки барнома ба ҳалли мушкилоти мавҷуда ва фароҳам овардани заминаи мусоид барои рушди минбаъдаи пахтакорӣ, ба роҳ мондани парвариши навъҳои пахтаи ватанию хориҷӣ ва баландбардоштани иқтидори кадрии соҳа равона гардидааст. сипас барномаи рушди соҳаҳои кирмакпарварӣ ва коркарди пилла дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2026-2030 муҳокима гардид. таъкид шуд ки мақсади асосии барнома зиёд намудани истеҳсоли пилла, таъмини шуғли аҳолӣ, рушди содирот, ҷалби сармоя ва муосиркунонии технологияҳои коркарди пилла ба шумор меравад. ҳамчунин зикр гардид ки лоиҳа ба 5 самти асосӣ ташкил ва рушди боғҳои тут, воридоти тухмии кирмак, парвариши кирмак, истеҳсоли пилла ва маҳсулоти тайёр пешбинӣ шудааст. дар бораи барномаи рушди китобхонаҳои деҳот дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2027-2031 гузориши шахсони масъули соҳа шунида шуда, таъкид гардид ки мақсад мусоида намудан ба рушди китобхонаҳои деҳот, ташаккули низоми такмили ихтисос, бозомӯзӣ ва тайёр намудани мутахассисон, таҳкими заминаи моддиву техникӣ ва ба талаботи муосир мутобиқ кардани фаъолияти онҳо мебошад. ҳамчунин гуфта шуд ки ҳадафи барнома аз таъмини китобхонаҳои деҳот бо таҷҳизоти компютерӣ, пайвастшавии онҳо ба шабакаи интернет, ташкили махзанҳои электронии китобҳо ва баландбардоштани саводнокии кормандони китобхонаҳо ва ҷалби бештари аҳолӣ, хусусан наврасону ҷавонон ба китобхонӣ иборат мебошад. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба вазорату идораҳои марбута барои татбиқи барномаҳо супоришҳо доданд. дар кори маҷлис ҳамчунин масъалаҳо дар бораи нақшаи кори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар нимсолаи дуюми соли 2026, лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи омори расмӣ, лоиҳаи созишномаи сармоягузорӣ байни ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Кристал Грин Глас оид ба сохтмон ва ба истифода додани корхонаҳои истеҳсоли ғанигардонии кварс, шишаҳои панелӣ ва зарфҳои шишагӣ, қоидаҳои воридшавии энергия аз манбаъҳои барқароршавандаи энергия истеҳсолшуда ба системаи энергетикӣ ва фурӯши он ба истифодабарандагон ва дастгирии фонди рушди сайёҳии ҷумҳурии Тоҷикистон баррасӣ гардид. дар фароварди кори маҷлиси ҳукумати кишвар пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дастур доданд ки дар заминаи татбиқи қадномаи Созмони Милали Муттаҳид таҳти унвони 10-солаи байналмилалӣ оид ба таҳкими сулҳ барои наслҳои оянда солҳои 2027-2036 бо таҳияи барномаҳои фарогир тарғибу ташвиқи фарҳанги сулҳ дар дохил ва хориҷи кишвар васеъ ба роҳ монда шавад. ҳамчунин барои вусъати кишти такрорӣ дар заминҳои обӣ, захираи тухмӣ, истиқболи сазовори ҷашни умумимиллӣ 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон
با تیزاندن کارهای آبادانی به مسئولین دستور و توصیه ها دادند. 1 ایول президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон директори иҷроияи бунёди иқлими сабз хонум мафалда дуартеро ба ҳузур пазируфтанд. дар мулоқот масоили ҳамкории дуҷониб ва баргузории ҷаласаи 45-уми шӯрои мудирони бунёд дар шаҳри душанбе баррасӣ шуд. роҳбари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз ҳамкории судманди тоҷикистон ва бунёди иқлими сабз ки имрӯз дар ҳоли рушд қарор дорад изҳори қаноатмандӣ намуданд. ба масоили вобаста ба паёмадҳои тағйирёбии иқлим, ҳифзи пиряхҳо дар минтақаҳои кӯҳӣ, мудирияти захираҳои об ва коҳиши хавфу таҳдидҳои офатҳои табиӣ таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир гардид. аз тасдиқ шудани барномаи кишварии сармоягузории бунёд дар тоҷикистон ва барномаи нави минтақавии аз пиряхҳо то хоҷагидорон истиқбол карда шуд. ҳамкорӣ дар соҳаҳои энергетика ва кишоварзӣ низ аз мавзӯъҳои суҳбат буд. ҳарду ҷониб алоқамандии худро ба идома ва густариши робитаҳои судбахш дар ҳамаи самтҳои мавриди таваҷҷӯҳ таъкид намуданд. 1 июл президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон раиси маҷлиси шӯрои подошоҳии арабистони саудӣ абдулло ибни муҳаммад ибни иброҳим олишайхро ба ҳузур пазируфтанд. роҳбари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон таъкид доштанд ки мо арабистони саудиро шарики муҳими худ дар ҷаҳони арабу ислом медонем. ҷонибҳо аз рушди муносибатҳои давлатҳо дар ҷодаи дипломатияи парлумонӣ изҳори қаноатмандӣ намуда ба тақвияти бештари он изҳори ҳавасмандӣ карданд. ба таҳкими робитаҳои сиёсӣ, ҳамкории иқтисодиву иҷтимоӣ ва фарҳангиву башарӣ таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир гардид. роҳандозӣ ва тавсияи ҳамкорӣ барои татбиқи тарҳҳои муштараки сармоягузорӣ дар бахшҳои воқеии иқтисоди тоҷикистон ки мавриди таваҷҷӯҳи ҳарду ҷониб қарор доранд муҳим арзёбӣ гардид. гуфта шуд ки идомаи ҷалби муассисаҳои молиявии арабистони саудӣ барои татбиқи лоиҳаҳои дорои аҳамияти милливу минтақавӣ ба рушди ҳамкориҳои мутаносибан судманд мусоидат хоҳад кард. густариши робитаҳо дар соҳаҳои саноати сабук, хӯрокворӣ, дорусозӣ, бахшҳои аграрӣ ва зерсохторҳои нақлиётӣ аз самтҳои муҳими ҳамкорӣ номида шуд. роҳҳои тавсияи робитаҳо дар бахшҳои илму маориф, тандурустӣ, фарҳанг, варзиш ва сайёҳӣ низ дар маркази таваҷҷӯҳ қарор дошт. гуфтугӯи судманд ҳамчунин доир ба масоили рӯзномаи байналмилалӣ ва минтақавӣ сурат гирифт. дар ин замина ба арабистони саудӣ барои дастгирии ташаббуси тоҷикистон дар хусуси эълон кардани солҳои 2027-2036 ҳамчун 10-солаи таҳкими сулҳ ба хотири наслҳои оянда изҳори сипос карда шуд. 3 июл президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон барои анҷоми боздиди корӣ ба шаҳри теҳрони ҷумҳурии исломии Эрон сафар карданд. муфассал дар гузориши ҳамкорони мо. 3 июл президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон با مقصد اشتراک در مراسم احترام و وداع با سابق رهبر عالی جمهوری اسلامی ایران آیت الله سید علی خامنه‌ای به شهر تهران وارد شدند. در فرودگاه بین المللی تهران مهمان عالی قدر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان را نمایندگان والامقام رسمی جمهوری اسلامی ایران استقبال گرفتند.
سیوم ایول در شهر تهران پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امام علی رحمان با پرزیدنت جمهوری اسلامی ایران مسعود پزشکیان ملاقات نمودند. در آغاز صحبت رهبر دولت ما محترم امام علی رحمان بار دیگر بر رهبریت و مردم دوست ایران در رابطه با شهادت سابق رهبر عالی کشور آیت الله سید علی خامنه‌ای اظهار تسلیت کردند. ضمن صحبت از روند رشد همکاری گوناگون جنبه تاجیکستان و ایران اظهار قناعتمندی کرده شد. فعالیت با ثمر کمیسیون مشترک بین حکومتی همچون وسیله مهمی رابطه‌های اقتصادی و تجاری تاکید گردید. گفته شد که حجم تبادل مال و کالا میان دو کشور در 5 سال اخیر 8 برابر افزوده در سال 2025 قریب به 500 میلیون دلار نزدیک شد. ضمناً اظهار باوری کرده شد که برای رساندن این نشانداد به 1 میلیارد دلار در آینده نزدیک تمام امکانات‌های ضروری موجودند. تطبیق لایحه‌های مشترک در ساحه‌های صنعت، انرژتیک، معدن، کشاورزی، راهسازی، حمل و نقل، سیاحی و تندرستی مهم شمرده شد. ضمن بررسی مسائل امنیتی اظهار امید کرده شد که روند صلح و سازش و افضلیت دادن بر راه‌های سیاسی و دیپلماتی حل نزاع‌ها در منطقه استوار خواهد ماند. در فراورد ملاقات بار دیگر علاقمندی هر دو جانب به توسعه بیش از پیش رابطه‌های گوناگون جنبه میان دو کشور دوست و برادر تاکید گردید. سیوم ایول پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امام علی رحمان در شهر تهران در مراسم احترام و وداع با سابق رهبر عالی ایران آیت الله سید علی خامنه‌ای اشتراک نمودند. در این مراسم سرور دولت تاجیکستان محترم امام علی رحمان به رهبریت و مردم دوست و برادر ایران و نزدیکان و پیوندان مرحوم همدردی عمیق اظهار نمودند. در مرحله کنونی در عالم جمهوری تاجیکستان با پیشاهنگی و اقدام‌های نجیب از جانب پیشوای ملت محترم امام علی رحمان چون کشوری تشبسکار در حل مسائل گلوبالی و تاثیرگذار در تنظیم روندهای سیاسی منطقه شناخته شد. اینک خوشخبر باز یک تشبس پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان 10 ساله بین المللی تحکیم صلح به خاطر نسل‌های آینده با قدنامه مخصوص سازمان ملل متحد جانبداری گردید. فخرالدین محمد یوسف گزارش می‌دهد. 10 ساله بین المللی تحکیم صلح به خاطر نسل‌های آینده принципи сулҳофарӣ ва таъмини осоиши башарият асоси сиёсати ҷумҳурии тоҷикистон дониста мешавад ки аз ҳадафҳои беҳамто хосат дурандешии пешвои тоҷикони ҷаҳон президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон баҳри таъмини некуҳолии мардум маншаъ мегирад. инак боз як хушхабар дар арафаи ҷашни ваҳдати миллӣ пешниҳоди президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба созмони милали муттаҳид оид ба 10 солаи байналмилалӣ таҳкими сулҳ ба хотири наслҳои оянда бо ҳамовозии кул қабул гардид. ин иқдом эътирофи ҷомеаи байналмилалӣ аз талошҳои пайвастаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар таҳкими сулҳусубот густариши ҳамкориҳои дӯстона дар арсаи байналмилалӣ ва дастгирии ташаббусҳои сулҳуҷӯёна мебошад. باری دیگر شاهد آن گشتیم که تشبسی پیشوای معظم ملت 10 سالی تحکیم صلح برای نسل‌های آینده پذیرفته شد. سال 2024 در یک کنگره بسیار محتشم سازمان ملل متحد شاهد گشتیم و همانجا بسیار مبرمیت بودن صلح در جامعه امروزه از جانب پیشوای معظم ملت صدا داد و اهالی گویم جهان که به این نیاز داشتند و قسم زیادی اشتراکداران این انجمن جانبداری خود را از این پیشنهاد پیشوای معظم ملت همان دور همان زمان علیه ابراز کرده بودند. کشور پیشاهنگ تشبسکاری اقدام‌های نجیب و با یک قطار دیگر عنوان‌های فخری امروز جمهوری تاجیکستان مردم شرفمند تاجیک در عرصه بین‌المللی شناخته می‌شود که این همه از حامی اساسی ملت سرور محبوب و پرافتخار خصوصا رعیت پرور منشأ می‌گیرد.
нақш ва таҷрибаи сулҳофарӣ ва таъмини саодати башарият ҳадафи ягонаву самаранокест ки имрӯз аз ҷониби президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар пешбурди сиёсат дар сатҳи байналмилалӣ пеш гузошта мешавад. пешниҳоде ки аз ҷониби сарвари давлати тоҷикон пешниҳод гардид, он барномаву нақшаву стратегияҳои рӯи кор мегирад ки ба нафъи ҷомеаҳо бахшида мешавад ва барои пешрафти кишварҳо, барои дар амну амон қарор доштани ҷомеаи муосир. албатта ин ташаббус боз як заминии бисёр муассиреро хоҳад гузошт. дар шароити ташвишовари ҷаҳони муосир умумияти ҳадафу вазифаҳое ки дар назди давлатҳо пеш омад, зарурати рушду таҳкими муносибатҳои байни ҳамдигариро бар пояи дӯстӣ, эътимод ва ҳамкории судманд бояд татбиқ созад. ин аст ки пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон борҳо аз минбари баланди Созмони Милали Муттаҳид баромад карда таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳониро ба ҳалли мушкилоти башарӣ ва дигар қазияи давлатҳо, масъалаҳои мубориза бо терроризму экстремизм, қочоқи маводи мухаддир, рушди нобаробари давлатҳои ҷаҳон, дар умум масъалаи таҳкими сулҳ ҷалб намуданд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ивази саҳми хеле арзишманди худ дар таъмини сулҳи Тоҷикистон ва таҳкими амнияти минтақа, хидматҳои шарафмандонааш дар вусъати муносибатҳои дӯстона ва ҳадафҳои сулҳҷӯёна борҳо бо унвону нишонҳои олии давлатҳо ва созмонҳои гуногуни ҷаҳон сарфароз гардидааст. хизматҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳам дар дохили кишвар ва ҳам берун аз он эътироф ва ҷонибдорӣ мегарданд. аз ҷумла президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои саҳми беҳамто дар густариши ҷомеаи умумибашарӣ ба гирифтани ситораи тиллои Алберт Швейтсер низ сазовор дониста шудааст. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷаҳон аввалин сиёсатмадорест ки ин мукофоти олиро соҳиб мебошад. соли 2005 дар арафаи ҷашни ваҳдат боз як ҷоизаи олӣ, медали тиллоӣ барои таҳкими сулҳ ва ризоияти байни халқҳои Федератсияи байналмилалии сулҳ ва ризоият насиби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон гардида буд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин бо унвонҳои гуногун чун ҷоизаи олии ҷамъиятии бунёди байналмилалии хайрияи сарпаррастони аср, медали тиллоӣ барои таҳкими сулҳу ризоияти байни халқҳо, ситораи ёқути сурх ё худ Миратворец яъне сулҳофар, нишони фахрии иттиҳоди давлатҳои мустақил ва дигар мукофоту ҷоизаҳо сарфароз гардонда шуданд. дар марҳилаи нави бунёди давлати ҷавони Тоҷикистон, тақдири баланди миллати кӯҳандиёри тоҷик дар симои шахсияти беназири таърихӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон олитарин сифатҳои адолати инсонӣ, бузургдилию шуҷоат, раҳму шафқат ва қобилияти нотакрори ваҳдатофариро ато кард ва маҳз ҳамин ҳамоҳангӣ ҷомеаро ба сатҳи баланди хештаншиносӣ расонид. миллати тоҷик баъд аз 1000 сол дар роҳи эҳёи давлатдории миллӣ ба дастовардҳои бузурги таърихӣ ноил шуд ва имрӯз ба сӯи ояндаи нек устуворона қадам мегузорад. 10 соли таҳкими сулҳ барои наслҳои оянда як иқдоми беназир аст, иқдоме ки саршор аз як рӯҳияи фараҳбахшкунанда аст, яъне тарғибгари сулҳу амонию субот дар ҷомеа ва дар кулли ҷаҳон аст ва ин албатта бори дигар аз як кишвари ташаббускор, абармарде ки дар сиёсат фақат дар меҳвари асосии худ сулҳу суботро ҷойгузин кардаанду имрӯз ҷаҳониёнро боз ба ҳамин роҳ, ба ҳамин андеша, ба ҳамин амну амонӣ даъват мекунанд, боварӣ дорам ки вирди забони ҷаҳониён мегардад ва ин башорату нидои тоҷикон имрӯз ҷаҳониёнро бори дигар ба як миллати соҳибтамаддуну суловар будани тоҷикон боз муттақитар месозад. 10 солаи таҳкими сулҳ ба хотири наслҳои оянда. ин пешниҳод ҳанӯз 24 сентябри соли 2024 дар шаҳри Нью-Йорк дар мубоҳисаҳои умумии 79 маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон садо дод ки таваҷҷӯҳро чун пешгӯӣ ба вазъи хеле ҳассосу мураккаби ҷаҳон ҷалб намуда буд ки аз равандҳои пуртазоди геосиёсӣ, мусаллаҳшавии бошитоб, шиддат гирифтани падидаҳои ҷанги сард, низоъҳои мусаллаҳона, паёмадҳои тағйирёбии иқлим ва дигар хатару таҳдидҳои глобалӣ бешубҳа оқибатҳои манфии дарозмуддат доштани он гувоҳӣ медод. ҳамакнун ҷонибдории ин пешниҳод марҳилаи наверо дар самти таҳкими сулҳи ҷаҳонӣ оғоз бахшида барои муттаҳид намудани талошҳои алоҳидаи давлатҳо дар ин самт заминаи мусоид фароҳам меорад. ибтикори пешвои миллат гувоҳӣ аз ходими намоёни сиёсӣ, арбоби барҷастаи давлатӣ ва дипломати олимақоми сатҳи ҷаҳонӣ будани президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва кишвари сулҳофари Тоҷикистон аст. рушди шабакаи роҳҳои мошингард яке аз муҳимтарин омилҳои пешрафти иҷтимоиву иқтисодӣ ва таҳкими ваҳдати миллӣ
ба шумор меравад. маҳз бо татбиқи сиёсати созандаи давлат дар самти раҳоӣ аз бумбасти коммуникатсионӣ имрӯз Тоҷикистон ба марҳилаи нави ободониву бунёдкорӣ қадам гузошта, сохтмону навсозии роҳҳо ба рамзи пешрафт ва ояндаи дурахшони кишвар табдил ёфтааст. идомаи мавзӯъ дар гузориши исмоил соҳибназариён. созандагӣ ва ободкорӣ роҳ ба сӯи рушд ва зиндагии шоиста. роҳсозӣ ва рушди инфрасохтори нақлиётӣ аз ҷумлаи омилҳои калидие мебошанд, ки пешрафти иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангии ҳар як давлатро таъмин менамоянд. дар ҷаҳони муосир маҳз роҳҳои босифат ва шабакаҳои мукаммали нақлиётӣ ҳамчун рагҳои ҳаёти иқтисодиёт хизмат намуда, имконияти рушди тиҷорат, афзоиши истеҳсолот, густариши робитаҳои байни минтақаҳо ва беҳтар гардидани сатҳи зиндагии аҳолиро фароҳам меорад. барои ҷумҳурии Тоҷикистон, ки 93% қаламравашро кӯҳҳо ташкил медиҳанд, масъалаи роҳсозӣ ва раҳоӣ аз бумбасти коммуникатсионӣ аҳамияти махсус дорад. маҳз ба ҳамин хотир аз рӯзҳои аввали соҳибистиқлолӣ ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон рушди инфрасохтори нақлиётиро ҳамчун яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати давлатӣ муайян намуд. дар солҳои соҳибистиқлолӣ роҳҳои мошингарди байналмилалӣ ва ҷумҳуриявӣ, нақбҳо ва пулҳои замонавӣ бунёду таҷдид гардида, Тоҷикистон тадриҷан ба фазои воҳиди нақлиётӣ табдил ёфт. агар дар солҳои аввали соҳибистиқлолӣ баъзе минтақаҳои кишвар дар фасли зимистон аз ҳам ҷудо мемонданд, имрӯз ба шарофати сиёсати бунёдкоронаи давлат ва таваҷҷӯҳи бевоситаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва заҳмати роҳсозон, ҳаракати бемамонияти нақлиёт дар тамоми фаслҳои сол таъмин гардидааст. имрӯз низ дар саросари мамлакат корҳои созандагиву ободонӣ бо маром идома дошта, бахшида ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ садҳо иншооти муҳими иҷтимоӣ ва иқтисодӣ бунёду аз навсозӣ карда мешаванд. дар маркази таваҷҷӯҳи чунин иқдомҳо пеш аз ҳама роҳсозӣ, рушди инфрасохтор, беҳсозии шароити зиндагии аҳолӣ ва ободонии маҳал қарор дорад. ободониву созандагӣ аз ҷумлаи арзишҳои муҳиме ба ҳисоб мераванд, ки ҳамеша дар фарҳангу суннати мардуми тоҷик ҷойгоҳи хоса дорад. маҳз бо меҳнати содиқона, ҳамдиливу ҳамбастагӣ ва ҳисси баланди масъулиятшиносӣ нисбат ба сарзамини аҷдодӣ, мардуми тоҷик дар давраҳои гуногуни таърих тавонистанд, ки диёри худро обод намуда барои зиндагии арзанда заминаи мусоид фароҳам биёранд. имрӯз низ дар партави сиёсати созандаву бунёдкоронаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва омодагиҳо ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ, ин анъанаи неку созанда дар тамоми гӯшаву канори мамлакат идома дошта, рӯз аз рӯз вусъати бештар пайдо мекунад. намунаи равшани чунин ҳамбастагӣ ва масъулиятшиносии шаҳрвандӣ имрӯзҳо дар деҳаи талхакчашмаи ҷамоати деҳоти ҳалеварди ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ба назар мерасад. сокинону соҳибкорони маҳаллӣ бо дарки масъулияти баланди шаҳрвандӣ ва бо мақсади боз ҳам беҳтар намудани шароити зиндагии худ тасмим гирифтанд, ки роҳҳои дохили деҳаи худро пурра аз навсозӣ ва мумфарш намоянд. тибқи иттилои масъулин, дар доираи ин иқдоми созанда зиёда аз 3 километр роҳҳои мошингарди деҳа бо истифода аз асфалти гарми хушсифат ва техникаҳои муосири роҳсозӣ мумфарш карда мешаванд. айни ҳол корҳои сохтмонӣ бо суръати баланд идома дошта, барои таъмини сифати баланд ва мутобиқати роҳ ба талаботи муосир мутахассисони соҳаи роҳдорӣ ҷалб гардиданд. сокинони деҳа иброз менамоянд, ки роҳҳои мазкур солҳои зиёд ба таъмиру навсозӣ ниёз доштанд ва дар мавсими боронӣ, махсусан фасли зимистон, барои ҳаракати воситаҳои нақлиёт монеа эҷод мекард. акнун бо анҷом ёфтани корҳои мунфаршкунӣ ин мушкилот бартараф гардида, ҳаракати нақлиёт дар тамоми фаслҳои сол осон, бехатар ва бемамоният таъмин хоҳад шуд. иқдомҳои анҷомёфта шаҳодат медиҳад, ки сокинони ин деҳа дар баробари баҳравар гардидан аз дастгириҳои давлату ҳукумат худ низ дар ободонии маҳалли зист ва рушди инфрасохтори деҳа саҳми арзанда мегузоранд. зеро ободии ҳар як кӯча, ҳар як маҳалла ва ҳар як деҳа аз масъулиятшиносӣ
خودشناسی و اشتراک فعال ساکنان آن سرچشمه میگیرد. همبستگی، یکدلی و روحیه بلندی و تندرستی ساکنان دهه تلخک چشمه ناحیه جلال‌الدین بلخی امروز به نمونه روشن آبادانی تبدیل یافته است. طبق نقشه و چاره‌بینی‌ها بخشیده به جشن 35 سالگی استقلالیت جمهوری تاجیکستان در سال 2026 ما نقشه گرفتیم که 25 کیلومتر راههای اتومبیلگرد اهمیت جمهوریوی و اهمیت محلی را پورا منفعل نماییم. امروزها اقدام مذکور در جماعت دهات حلیور و جماعت دهات گلستان ادامه دارد. عین حال در جماعت دهات حلیور راه اتومبیلگرد که اهمیت محلی دارد 3 کیلومتر راه را ما با سهم صاحبکاران و اهالی ما کارهای منفعل‌کنی راهها را ادامه داده ایم. همین گونه کارهای آبادانی و سازندگی در ناحیه وخش نیز با مرام ادامه دارد. در دایره تدبیرهای آمادگی به جشن 35 سالگی استقلال دولتی تجدید و از نوسازی زیاده از 10 کیلومتر راه ماشینگرد که مرکز ناحیه را با جماعت دهات مشعل میپیوندد عملی گردیده ایستاده است. این راه برای هزارها نفر اهالی دهه‌های اطراف اهمیت مهم داشته یکی از راه‌های اساسی نقلیاتی منطقه به حساب می‌رود. کارهای ساختمانی با استفاده از اسفالت گرمی بلندصفت و تکنیک‌های معاصر انجام داده می‌شود. متخصصان هر یک مرحله کار را تحت نظارت قطعی قرار داده برای تامین استواری و درازعمری راه تدبیرهای ضروری می‌اندیشند. اهمیت این راه تنها به بهتر گردیدن حرکت نقلیات محدود نمی شود. توسط این راه دهقانان محصولات کشاورزی خود را به بازارها دسترس نموده صاحبکاران فعالیت خود را گسترش می دهند. همچنین دسترسی اهالی به مؤسسه های طبی، تعلیمی و دیگر مرکزهای خدمت رسانی بهتر می گردد. بخشیده به 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در ناحیه وخش امروز 113% کارهای سازندگی و آبادانی به انجام رسانیده شده باشد هم علاوه بر این سال 2026 سال وسعت دادن کارهای آبادانی و سازندگی و تحکیم و تقویت خودشناسی و خودآگاهی ملی اعلام گردید. مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه وخش تصمیم گرفتند که 127 انشاءات دیگر علاوه بر 113% اجرا گردیده کارها را در جماعت‌های شهرک و دهات با صاحبکاران و ساکنان جماعت‌های شهرک و دهات ناحیه وخش براه مانیم. از جمله در جماعت دهات مشعل امروز ما دیده ایستاده ایم که با دستگیری به واسطه ساکنان جماعت و صاحبکاران همین جماعت راههای اتومبیلگرد امروز از نوسازی و منفعل گردیده ایستاده‌اند. در مجموع کارهای سازندگی و آبادانی که امروز در سراسر مملکت عملی می‌گردند بازگوی سیاست دوربینانه و بنیادکارانه دولت و حکومت میباشند. این تدبیرها نه تنها برای بهتر نمودن شرایط زندگی امروزه بلکه برای تامین رشد استوار اقتصادی و اجتماعی کشور در سالهای آینده نیز زمینه مساعد فراهم می‌آورند. آبادی راهها، بنیاد مؤسسه‌های تعلیمی و طبی، ساختمان مرکزهای خدمت رسانی و رشد انفراساختار محلی نشان می‌دهد که تاجیکستان در راه سازندگی و پیشرفت قدم‌های استوار می‌گذارد. محض با چنین تشبس‌های سازنده، مهنت صادقانه مردم و دستگیری سیاست بنیادکارانه دولت، تاجیکستان صاحب استقلال روز از روز آباد و زیبا گردیده، سطح و صفت زندگی شهروندان باز هم بهتر می‌شود. زیرا آبادی وطن از آبادی هر یک خانه، هر یک کوچه، هر یک محله و هر یک دهه آغاز می‌گردد. هر یک نهال شنانیده شده، هر یک راه منفرش گردیده و هر یک انشاءات بنیاد گردیده قدم است به سوی فردای باز هم درخشان و زندگی شایسته مردم. فربهی تنها نمود ظاهری انسان نیست. فربهی خود نشان بیماری و آغازی پیدایش دیگر آریزه‌های به سلامتی انسان تهدید کننده محسوب می‌یابد. طبیبان در نتیجه آموزش و تحلیل‌های علمی آریزه‌های دل و رگ‌های خونگرد و بیماری قند را نیز مربوط به پیدایش فربهی می‌دانند. فربهی و پیامد آن به حیات و سلامتی انسان را قربانزاده شرح می‌دهد. орезаҳои дил ва рагҳои хунгард имрӯз яке аз мушкилиҳои ҳалталаби соҳаи тандурустӣ дар сатҳи ҷаҳон аст. новобаста аз рушд ва ноил гаштани тиб ба дастовардҳои нави илмӣ дар самти ташхис, муолиҷа ва мураккабтарин ҷарроҳии дилу рагҳои хунгард ҳамоно тиб рӯ барои мушкилу монеаҳои бузург қарор дорад. гирифтории ҷавонон ба ин шакли беморӣ масъалаи муҳим аст ки ҳалли он донишмандони соҳа дар ҳама кишварҳои оламро нигарон кардааст.
боиси ташвиши зиёд аст ки дар байни мардуми ҷавон зиёдтар рафта истааст. сабабҳош бисёр шуданаш мумкин аст. аслан стресс, фарбегӣ, проблемаҳои камҳаракатӣ, проблемаҳои ивазшавии хурду хӯрок, иқлим, муҳит, ҳама ин ба якҷоягӣ зиёд кардааст ҳамин бемориро дар байни беморони ҷавон. онҳое ки ҳамагӣ 20 сол доранд вале бо оризаҳои қалб шикоят мекунанд, табибон вазъро ба истифодаи аз ҳад зиёди нӯшокиҳои нерӯафзо марбут медонанд. беморӣ буданд ки 21-22 сола буданд ки бо сактаи миякард ба инҷо муроҷиат карданд. истифодаи энергетико алоқамандӣ дошт ана ин шахсоба ин бояд дар назар гирифт. моддаҳои дар таркиби чунин обҳо мавҷуд будан нахуст дилро ба кори аз ҳад зиёд маҷбур мекунад. яъне таъсири обҳои муваққатан нерӯафзо раванди мӯътадил фаъолият намудани дилро зери фишор мегузоранд. таркибашон моддаҳое доранд ки фаъолияти кори дилро тез мекунанд ва фишурдашавии рагҳо меоранд. таъсири зиёди манфӣ мерасанд ба ҳаёти ҳар як шахс. аз он ки оризаҳои дил бо гузашти ҳар рӯз ба ҳаёту рӯзгори насли ҷавон таҳдид мекунад, табибон яке аз роҳҳои эмин будан аз хатари онро роҳ надодан ба гаронвазнӣ медонанд. вазни зиёди бадан имрӯз дар қисмати бештари кишварҳои олам рӯ ба афзоиш ниҳодааст. 46% аҳолӣ тамоми кураи рӯи замин гирифтори фарбеҳӣ мебошад. аз 5-солагӣ то 18-солагӣ бошад 390 миллион аҳолӣ дар рӯи ҷаҳон ба гирифтори фарбеҳшавӣ қайд гирифта шудааст. аз ин 390 миллион аҳолӣ 160 миллионашон гирифтори фарбеҳӣ ҳастанд. то кӯдакони 5 сола бошад, дар тамоми рӯи дунё 35 миллион нафар кӯдак гирифтори фарбеҳӣ то соли 2025 ба қайд гирифта шудааст. фарбеҳӣ ё гаронвазнӣ на танҳо як мушкили зоҳирӣ аст, балки пайдоиши даҳҳо шакли беморӣ, ба хусус бемориҳои дилро асос мегузорад. якум метавонад ки бемории фишорбаландӣ шароёнӣ кунад, дуюм ба бемории сактаи дил оварда расонад, сеюм ба бемории инсулт, чорум ба бемории диабети қанд, панҷум ба бемории буғумҳо, мақсад аз ҳисоби вазни зиёдати бадан. ташхис ва муолиҷаи ҳама намуди бемориҳои дил дар муассисаҳои тиббии тоҷикистон бо истифода аз муосиртарин дастгоҳу таҷҳизоти соҳавӣ ки дақиқ амал менамоянд дастрас мебошад. яке аз дастовардҳои пешрафтатарин дар соҳаи тандурустӣ оиди бемориҳои дилу рагҳои хунгард дастгоҳи ангиограф мебошад ки аллакай ба воситаи ҳамин ангиограф мо ҳама проблемаҳои бемории дила зиёда аз 90%-иша бартараф мекунем. аслан ҳар нафар табиби худ дониста мешавад, яъне таъмини сиҳатӣ аз худи шахс вобаста аст. пас набояд бо умед аз вазъи хуби хизматрасонӣ дар муассисаҳои тиббӣ оқибатҳои ногувори интихоби тарзи нодурусти ҳаётро сарфи назар кард. чун пас аз таъсири тарзи нодуруст зиндагӣ намудан пурра барқарор намудани вазъи саломатӣ аз эҳтимол дур хоҳад буд. дар шарқи хитой сарҳади бадахшони мо мардуми зиндагӣ мекунад ки дарозумрии онҳо ҳатто зиёда 100 сол зиёд аст. сираш дар чи аст? дар ташвиши рӯзгори ҳаётиашон ҳар як кас қариб то 30 километр дар як рӯз раҳ мегаштааст. дигар сабаб наёфтанд. худдорӣ аз истеъмоли тамоку, машруботи спиртӣ, обҳои нерӯафзо, хӯрокҳои тезтайёр ё машғулияти ҷисмонӣ ва ҳаракати доимӣ ҳатто бо тарзи роҳ гаштан омили сиҳатӣ буда василаи барқарории доимии вазъи саломатӣ дониста мешавад. имрӯз дар боғи ирами шаҳри душанбе рӯзҳои фарҳанги шаҳрҳои бӯстон, гулистон ва истиқлол доир шуд. баргузории рӯзҳои фарҳанги шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ барои ҳифз ва тарғиби арзишҳои миллӣ, эҳёи анъанаҳои мардумӣ ва муаррифии имкониятҳои фарҳангиву иқтисодии минтақаҳои кишвар заминаи мусоид фароҳам меорад. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. дар доираи тадбирҳои фарҳангиву маърифатӣ бахшида ба таҷлили ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон имрӯз дар боғи фарҳанги фароғатии ирами шаҳри душанбе рӯзи фарҳанги шаҳрҳои гулистон, бӯстон ва истиқлол баргузор гардид. дар чорабинӣ намояндагони ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳрҳои душанбе, гулистон, бӯстон ва истиқлол иштирок намуданд. чорабинии мазкур бо мақсади муаррифии дастовар
дастовардҳои иҷтимоиву иқтисодӣ ва фарҳангии ин се шаҳри вилояти Суғд эҳёи ҳунарҳои мардумӣ, тарғиби фарҳанги миллӣ ва таҳкими робитаҳои фарҳангии байни минтақаҳои кишвар роҳандозӣ гардида, таваҷҷӯҳи сокинону меҳмонони пойтахтро ба худ ҷалб намуд. Дар гӯшаҳои намоишгоҳ маҳсулоти саноатӣ, намунаҳои ҳунарҳои мардумӣ, офаридаҳои косибон, маҳсулоти кишоварзӣ, анвои шириниҳои миллӣ, либосҳои миллӣ ва дигар маҳсулоти заҳмати сокинони ин шаҳрҳо ба маърази тамошо гузошта шуданд. چقدر که خود واقف گشتید و خود دیده ایستادید هنرهای انمین دختران زیبا چی بافندگی چی دوزندگی پزندگی من نان یک نمود نان یک چند خیل پخته به نمایش گذاشته شده است. ما فخر میکنیم با پاشه سرای دولتی خود ما افتخار داریم از این شخصی معتبر که برای ما مادران برای جوانان برای نبیرگان ما اینقدر شرایط‌های بهترین را مساعد کرده مهیا کرده به ما سپاریدند. меҳмонон зимни боздид аз намоишгоҳ бо иқтидори истеҳсолӣ, имкониятҳои иқтисодӣ ва рушди иҷтимоии шаҳрҳои мазкур аз наздик шинос шуданд. Ба иштирокдорон оид ба фаъолияти корхонаҳои истеҳсолӣ, рушди соҳаҳои маориф, тандурустӣ, фарҳанг, варзиш ва дигар бахшҳои муҳими хоҷагии халқ маълумоти муфассал пешниҳод гардид. Ҳамзамон ҳунармандони мардумӣ маҳорати худро дар назди тамошобинон ба намоиш гузошта, тарзи омода намудани маҳсулоти ҳунарҳои дастӣ аз ҷумла чакандӯзӣ, сӯзанидӯзӣ, кандакорӣ, кулолгарӣ ва дигар ҳунарҳои миллӣ нишон доданд. Ин гӯшаҳо бештар мавриди таваҷҷӯҳи ҷавонон ва меҳмонони хориҷӣ қарор гирифта, онҳо аз наздик бо суннатҳои қадимаи ҳунармандии тоҷикон ошно гардиданд. ман ғайратзода зулфира истиқоматкунандаи шаҳри Истиқлол мебошам. имрӯз ба пойтахти ҷумҳурӣ омадаем ки то ҳунарҳои мардумии худро нишон дода пешкаши халқи азизамон кунем. дар дасти ман ин қатлама мебошад ки яке аз пухтупазҳои қадимаи миллии ватани азизамон мебошад ки аз бибиҳомо мондааст ба мо. дар ҷараёни чорабинӣ таъкид карда шуд ки имрӯзҳо таҳти сиёсати фарҳангпарваронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои рушди фарҳанг, ҳифзи арзишҳои миллӣ ва дастгирии ҳунармандони мардумӣ тамоми шароити зарурӣ фароҳам оварда шудааст. маҳз дар замони соҳибистиқлолӣ фарҳанги миллӣ ба яке аз самтҳои муҳими сиёсати давлатӣ табдил ёфта, барои эҳё ва муаррифии мероси гаронбаҳои фарҳангии миллат имкониятҳои васеъ муҳайё гардидааст. рӯзи фарҳангии шаҳрҳои Гулистон, Бӯстон ва Истиқлол дар фазои идона ва бо иштироки густурдаи сокинону меҳмонони пойтахт баргузор гардида, бори дигар аз рушди устувори минтақаҳои кишвар ва таваҷҷӯҳи давлату ҳукумат ба ҳифзу муаррифии фарҳанги миллӣ шаҳодат дод. бо мақсади мусоидат намудан ба рушди китобхонаҳои деҳот, ташаккули низоми такмили ихтисос, бозомӯзӣ ва тайёр кардани мутахассисон, афзун намудани махзани китобхонаҳо аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барномаи рушди китобхонаҳои деҳот барои солҳои 2027-2031 қабул гардид. дар вилояти Суғд фаъолияти китобхонаҳои деҳот дар кадом сатҳ қарор дорад ва қабули барномаи нав чӣ имконият медиҳад? ҳамкорони мо ин мавзӯъро пайгирӣ намуданд. таваҷҷӯҳ намоед. сарбаландии инсон аз илму дониш, ахлоқи шоиста, маърифат, маданият, ҷаҳонбинӣ, маънавиёти баланд аст ва китоб ягона мақсад нест ки нури илму донишро дар зеҳну қалби инсон ҷой дода, самараи он комёб шудани ҳар шахс дар зиндагӣ, касбу ихтисос ва саводнокии аҳли ҷомеа омили рушду тараққиёти кишвар аст. бо мақсади беҳтар намудани шароити омӯзиш, ҷалби аҳолӣ ва мутолиаи китоб ва дигар тадбирҳои зарурӣ, лоиҳаи нав таҳия ва дар маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баррасӣ, барномаи рушди китобхонаҳои деҳот дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2027-2031 қабул мавриди амал қарор дода шуд. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд айни замон 362 китобхонаҳои марказӣ, шаҳрак ва деҳот амал мекунанд
که مخزن آنها 2,644,589 نسخه با زبانهای گوناگون را تشکیل داده دوام یک سال اخیر 16,422 نسخه اثرهای تازه نشر وارد شده است و به اندیشه اهل علم و زیا چنین تدبیر قبول برنامه برای تقویت کار کتابخانه‌های دهات مساعدت کلان می‌نماید. قبول گردیدنی برنامه رشد کتابخانه‌های دهات برای سالهای 2027-2031 معنی آن را دارد که واقعاً تاجیکستان صاحب استقلال به مرحله تازه رشد فرهنگ وارد گردیده است و یک زمانی تجدید و از نوسازی و مکمل گردیدن و غنی گردیدنی بعضی ماده تکنیکی کتابخانه‌های دهات فرا رسیده است. این برنامه می‌تواند روندی فعالیت این کتابخانه‌ها را به مراتب دگرگون سازد، تکمیل اختصاص متخصصان ساحه کتابداران را به راه ماند و برای غنی گردیدن مخزن کتابی کتابخانه‌ها و مردمی به ساکنان دهه و شهرها البته رسانیدن کتاب‌های تازه نشر برای برگزاری محفل‌های معرفی کتاب‌ها و در مجموع برای با کتابخانه جلب کردن تمام قشرهای جامعه سهم مناسب خود را گذارد. در کتابخانه الکترونی 152,209 اثرها برای استفاده برندگان پیشنهاد شده در عموم از همه شهر و ناحیه‌های ولایت سوخت در سال 2025 کتابدهی برای مطالعه و شهروندان خوانندگان سن سال گوناگون 1,368,000 نسخه را تشکیل داده است و هر سال شماره خوانندگان دوستداران کتاب می افزاید. یک دکتر را باید مخصوص تاکید نماییم که امروز البته در برابر آن که همه ساله در زمینه تشریف‌های پیوسته و دستورهای دائمی سرور دولتمان در تمام قلمروی در تمام حدود ولایت از جمله ولایت سوخت هم کتابخانه‌های نو بنیاد میشوند از نوسازی میگردند. البته باز یعنی برنامه الهیده برنامه جداگانه رشد کتابخانه دهات قبول گردیدنش از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان معنی آن را دارد که البته باز کتابخانه‌های نو بنیاد میشوند، کتابخانه‌های موجوده تعمیر از نوسازی میگردند، امکانیت‌های مادی تکنیکیشان رو به بهبودی می‌آورد و کتابخانه‌ها واقعا با یک مرکزی بلند برداشتن دانش و یک مرکزی حقیقی بالا بردن ذوق خویشتن‌شناسی و خودآگاهی تمام نسل‌ها تبدیل می‌یابند. هدف برنامه رشد کتابخانه‌های دهات در جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2027-2031 تامین کتابخانه‌های دهات با تجهیزات کامپیوتری، پیوست‌شوی آنها به شبکه اینترنت، تشکیل مخزن الکترونیک کتاب‌ها و بلند برداشتن سوادناکی کارمندان کتابخانه‌ها و جلب بیشتر اهالی خصوصا نورسان و جوانان به کتابخانه عبارت میباشد. با تاکید اهل علم و زیا این توجه اجرای بندهای برنامه در عصر نوین که ضروری و مهم محسوب می‌یابد در فراهم شدن امکانیت‌ها، بلند شدن مقام و جایگاه کتاب همچون سرچشمه نور معرفت نقش مهم خواهد گذاشت. тамошобинони азизу арҷуманд ин буд барномаи иттилоотӣ таҳлилии тоҷикистон. бо телевизиони тоҷикистон бимонед.